дирӯз дар ҳузури президенти покистон мамнун ҳусайн ба робарияти донишгоҳи қоиди азлам ва ҳайати расмии тоҷикистону покистон ба раисиҷумҳури тоҷикистон унвони фахрии доктори фалсафа ва иқтисоди донишгоҳи қоидиаъзамро тақдим карданд ҳамзамон дар зарёни сафар давлатии эмомалӣ раҳмон ба покистон миёни ду кишвар ҳашт санади нав ба имзо расидааст ки аз ҳамкории энержӣ бо истирдоди гумонбаронона дар бар мегирад инчунин бар асоси тавофуқи тоҷикистону покистон дар ояндаи наздик миёни душанбе ва исломобод лоур ад файслообод ва кветаи хатсарҳои мустақими ҳавоӣ боз хоҳанд шуд навоз шариф нахуствазири покистон баъд аз анҷоми мулоқот бо эмомалӣ раҳмон ва имзои санадо дар як нишасти муштараки хабарӣ гуфтааст кишвараш метавонад ба ҳайси дарвозаи тоҷикистон ба роҳҳои баҳрии ҷануб хидмат кунад اینچنین آقای شریف خسار اجرای هر چیز زودتر تاری تاریخ کس هزار شده است که انتقال نیروی برق از تاجیکستان و قرقیزستان به افغانستان و پاکستان را در نظر دارد او گفته است هر دو جانی برای بنیاد هر چیز زودتر تاری تاریخ کس هزار علاقمند بوده بر اینند که برابرداری аз ин хат метавонад барои қонеъ намудани талаботи афзояндаи покистон ба нерӯи барқ кӯмаки назаррас намояд навозшариф гуфт бунёди ин тарҳ соли дуҳазору шонздаҳ оғоз меёбад ва ӯ давлати эмомалӣ раҳмон барои ширкат дар маросими оғози ин сохтмонро пазируфтааст навозшариф ибрози умедворӣ кард ки бунёди тарҳи интиқоли нерӯи барқ از قرغیزستان و تاجیکستان به افغانستان و پاکستان مفصوم با کسه هزار در سال ده هزار آجده خواهد رسید امام علی رحمان به نوت خود از وجود امکانات فراخ در امر گسترش همکاری های تاجیکستان و پاکستان حرف زد و در این زمین افزایش راههای ارتباطی چی زمینی و چی هوایی بین دو کشور را مهم نامید او گفت که دوشنبه و اسلام آباد و ضرورت امضای هر چه زودتر سازشنامه سه جانبه ترانزیتی بین تاجیکستان و پاکستان و افغانستان تاکید کردند امام علی رحمان گفت که قرارداد ба рушди тиҷорат байни ин се кишвар ва ба сурати умум ба тиҷорати минтақавӣ такони бештар хоҳад бахшид